Ассалому алайкум мухлисои канали Сауду Тиҷи. Ҳама каса бардурои азиз созен хубен, саломатиётон хубай, настренотон созай. Дар имрӯза навор мошини арзон роӣ кардагӣ нестанд, ки велосипеди арзон роӣ кардагиян, на газ мехӯрдай, на бензин. Хонаҳои заминӣ ҳастаи шаҳри Душанбе пеши бозори Корвон, хонаҳои заминӣ ҳастаи аз ноҳияи Хуросон, шаҳри Бохтар. Квартирои арзон ҳастаи шаҳри Норак, шаҳри Ваҳдат, шаҳри Бохтар ва шаҳри Душанбе. Якхонага квартира ҳастаи бардурои азиз 105 000 сомонай. Видеои имрӯзаро ба қизиқ то охириша тамошо кунед. боварӣ дорам ки ягон хонаи заминия ё квартира ё велосипед маҳқултон мешава. дӯстони азиз, агар ягон кас хона, мошин ё ягон техника чизе ки мақсад барои фурӯхтан дорен, метавонед ки дар номарои WhatsApp маро икунед. мо барои харидоро як рекламаи созиш мекунам. мисли ҳар вақта як дона лайкира биҷихен. касе дар канали мо мисол подписатсия кардагӣ набошен, подписатсия кунед то аз наворҳои нави мо бохабар бишен. рафтем ака. дӯстони азиз, пеши навора сар кардан як компания хуба ба шумо тавсия метавам. Грузоперевозки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд. ай пеши бозори Садовод, Люблино ҳами территория дар бардро бор ҷамъ мешава. бора тарафи Душанбе, Бохтар, Ёвон, Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. Территорияи Москва доставка бепул ай хичон мераванд, бора ай Дистон мегиранд. нарх бо маслиҳати ай бардро ай рӯи кило зависид мекунад. шумо бардро фақат занг бизанед, ҳамаша шумода мефаҳмонад. компания яке Бахтиёр ва Баҳром ай. бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш. дӯстони азиз, номарои телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигиред. апашкоҳо модаро хоҳаро, як фирмара шумо да тавсия метаҳем, кор фақат барои занҳо ай. фарқиш нест шумо дар Тоҷикистон бошед ё дар Россия. мехоҳед дар хона нишаста тариқи телефон пул кор кунед ва ҳар моҳ маоши хуб бигиред. инеми рақамҳои десен дар WhatsApp бинависен. я апашка шумо да тарзи кора бе пул мефаҳмонад ки чӣ хели кора ва чанд қа даромад дора. апашкоҳо модаро хоҳаро шумо бинависен, бигӯед ки номероро ай канали Сауду Тиҷи гирифтам. бардорои азиз, илтимос шумо нанависен ки кор барои шумо нестай. дӯстони азиз, ака мегзарем ба ҳамун эълони калонимон. бардорои азизи велосипеди десен фурӯши арзонай, мега ки оригиналай, бақувватай, ҳама ҷош созай, скоростной будай. бардорои азиз, худшам ва сабукай, зиншам мулоим будай. балонош нав рамаш варид надора. мегирӣ фақат ҳай мекунӣ. сини болоай, поёнай ё тарафи магазинай. адрес бардорои шаҳри Бохтар, вилояти Хатлон, доставка бепул будай. адрес шаҳри Бохтар, яъне ки пештара Қурғонтепа. касе агар аз вилояти Хатлон бихарашад, доставкаш бепулай. нархиш 800 сомон мега. 800 сомон велосипеди арзоне ки пули русиқати 4800 рубл мешидай. номарои телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигирен. бачаи кампир навора давом метавад. дӯстони азиз, хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, поёни бозори Корвон, пеши заправкаи Фирӯз, деҳаи навбунёд 4 мегуфтиян ша ҳами тарафа. 4 сотиқ заминда 4 дар хонаи фасон кардагӣ, ремонти хона замонавия мега, овсвеч ҳастай, ҳуҷҷатош ҳамаша кардагиян. ҳамом, ҳоҷатхона, анҷомхона, аловхона доштай. нарша бардорои азизам 240 000 сомон мега. 240 000 сомон хонаи зурне ки поёни бозори Корвон. касе харидор бошен, арзон мешава. пули русиқати 1 430 000 рубл мешидай. хонаи зурай, соҳибаш мара гуфт ки срочни пул дар кора. бардорои азизам, агар шумо занг бизанем, мега ки номарои канали Сауду Тиҷи гирифтам, хеле арзон мекунане ки номарои телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигирем. хотири бардорои ғарибам, апашкоҳои ғарибам бо як квартираи арзони дига аяму ҷои дӯстмедоштагитонда шаҳри Душанбе. дӯстони азиз, и квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, Гранзавод, дом 5 этажаи. духонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 53 квадратни метр. ремонти хона чӣ хеле десен замонавӣ кардагӣ, ба дараҷаи оли шайда. ҳамин медрои зиндагӣ мекунӣ. овсвеч мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100%, 2 та телевизор, кондиционер, мошинаи ҷомашӯӣ, холодильник, термос дора. мақсад ҳамин чизош месудай. нарша бардорои азизам арзоне ки 300 000 сомон.
касе харидор бошен савдо мешава. пули урусӣ қатъи 1,795,000 рубл мешидай. дута номарои телефон шамондагим номарош ватсап дора, занзда маълумоти бештара бигирен. сум мешид ҳози мехаридамаш да. як хел кинои туркӣ реклама дора, мо ҳам реклама дорем. дӯстам, ҳуҷҷатҳо тамом шуда, агар мехоҳӣ границаак зарӣ, ғамгин набош. барномаро дар экран буда занг биза. компания Акай Шамсин компания боваринокай, хизматрасониш дар дараҷаи олия, собиқаи кори 10 сола дорад. компания Акай Шамсин метавонад ки шуморо аз Москва ва аз Московская област гирифта ба граница бурда ва ба розиги аллоҳ бармегардонад. дӯстон, мошинои замонавианд, сатҳи хизматрасониш хубай. муроҷиат кунед, аз номи канали мо гап занен, тахфифи иловагӣ мешавад. ба шумо рои сафед. дӯстони азиз, мегзарем ба чорум эълони имрӯза. имкониятон боша лайкора биҷиқен шерои нар. раҳмат барои он бародаре ки дастгирӣ мекунанд. дӯстони азиз, ихонедесен қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, райони Ғозмалик, 6 сотиқ заминда 3 дар хонаи акайлдораш кати кардагиай, кухни баният дар друншай. хонаҳоро ба пеноблок вардоштагиян, ремонт коробкай, свет доравы, ана кули ов меген, яъне ки ҳавзи ов меген дора. бо мисол дастурат мебинен. ҳуҷҷатош 100% гирди хона маҳкам, дарвозаи қимати хишу часпондагӣ, бо 3 дар хонаи калонша, фундаментош рехтагиай. ин хонара як бародар барои зиндагӣ хидаш кардагӣ буд, ака камтар плано али шидайда. ҳамин чиза барои хитакни чихел мисол ба сифат мисол качествен мекунӣ, ан ҳам хел хонара барои хидаш кардани буд. ҳамин бародару просто як камтар планош мега али шидай. барои ҳамин срочни мефурӯшаш. нархиш бардорои азизам арзонай. 160,000 сомон. касе харидори аниқ боша муомила дора. пули урусӣ қатъи 950,000 рубл мешидай. дута номарои телефон шамондагим, занзда маълумоти бештара бигирем. дӯстони аз хонадесен қарор дорад дар шаҳри бохтар, пештара қурғонтепа, рӯпарои домои текстил, маҳаллаи Зархез. 4 сотиқ заминда 3 дар хона қатъи веранҷ кардагӣ, баният дар друншай. ремонти хона замонавӣ кардагиай мега, ову свет 6, ҳуҷҷат 100%, гирди хона басменблок маҳкам кардагӣ, дарвозаи нав часпондагиянд. падвалам дора. ҳавли стяжка кардагӣ, ошхона, ҳоҷатхона доштай, банияш дар друншай. дӯстони азиз, нархиш 310,000 сомон мега. касе харидор бошен арзон мешава. ё квартираи шаҳри бохтар агар дошта бошам бита, болои сум бита мешава кутагай, мошинам қабул мекунанд. 310,000 сомон. пули урусӣ қатъи 1,850,000 рубл мешидай. номарои телефонош аз занзда маълумоти бештара бигирен. бачаҳо, ча ховуд набараки мегзарем ба квартираҳои арзон. яке пропускат накунӣ ягон квартираи арзона. дӯстони азиз, ин квартира десен қарор дорад дар шаҳри бохтар, яъне ки пештара қурғонтепа, якхонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 39 квадратни метрай. райони Зубной гуфтагия бардорои азизам. касе ки қирғане фаҳмиден ки Зубной кадом тарафай. домои пешина хона ремонт кардагия. соҳиби квартира мега ки ремонти хона кӯҳнаҳай. ремонт надошта, яъне мисол ремонтиш кӯҳна будай, харидори аниқ занг бизана мега. нархиш 105,000 сомон. арзон мекадай. пули урусӣ қатъи 620,000 рубл мешидай. касе дар хана квартира дар кораи ай шаҳри бохтар, мисол ай Зубной, зангзда бихаренаш. беремонт будай неки. дӯстони азиз, бисёри бардоро хоҳиш карданд ки аз шаҳри ваҳдат квартира арзон монем. бардорои азиз, чӣ ба неохӣ? ин канал сохташ дага барои ҳамин хона ва замини квартираҳои арзон. ин квартира десен қарор дорад дар шаҳри ваҳдат, духонаga квартира дар 1 этаж қарор дорад, 42 квадратни метрай. ана домои пешина хона ремонт кардагиай. соҳиби квартира мега ки ана квартира дар шаҳри ваҳдат қариби кули роҳатида будай, ремонташ среднияй, ову светаш пастаяни кор мекадай. нарша бардорои азизам 130,000 сомон. духонаga квартира 130,000 сомон дар шаҳри ваҳдат. пули урусӣ қатъи 770,000 рубл мешидай. харидори аниқ занг бизанед.
бардурои азизам бо мегзарем ба як квартираи арзонаки дига. ин квартира десен қарор дорад дар шаҳри Норак. Медонам ки ай бардурои ай Норак ҳаморо тамошо мекунед, бисёр дар ғарибием, бисёр дар Норак тамошо мекунед. ина бардурои азиз. Квартира чи қарор дорад дар шаҳри Норак, як хонага квартира дар якум этаж қарор дорад, 37 квадратни метр. Дом бардурои азиз новостройка мега, хона без ремонт, коробка. соҳиби квартира мега ки хона дар маркази мисол шаҳри Норак ҷойгир будай, монтажш кардагие. нарша бардурои азизам 140 000 сомон мега. арзон мекуна намекуна навистагӣ нест. як хонага якум этаж шаҳри Норак 140 000 сомон. пули уруси қатъи 830 000 рубл мешидай. номрош ҳаст бардурои азиз, хай мисол бо занг мезанед, маслиҳат мекунем. бардурои азизам мебад навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аст ки ҷое ки хона аст ки ҷое ки мошин набуда велик буду бардурои азиз аст ки ҷое ки велик аст ки ҷое ки хона аст ки ҷое ки квартира рой кардан ҳаракат кардам барои шумора нархи навоша гуфтам фикр мекунам ки хая нархҳои зур буд маъқул шуда боша барои ҳамин чақчақҳои мо барои дастгирӣ кардани мо як дона лайки бепла биҷиқен касе дар канали мо меҳмон бошен подписатсия кунен ва бардурои азиз як чи дига навуда ёдам зад қариб 50 000 сомон қариб 50 000 подписчик шидем муборак шава. дар комментарам нависен ки Сауду Тиҷӣ ба пеш ё бинависен ки 50 000 подписчик муборак шава. ягон чи бинависен да дастгирӣ кунен, лайкҳоро биҷиқен, меҳмон бошен, подписатсия кунен. аз ки ҷое ки хона намондам дар комментарам бинависен видеои дигари дар насиб боша дар канал я бало кадам миём бардурои азиз. дӯстони азиз ва касе то охири видеора қадима чақчақ карда тамошо карден дар комментар рақами 5 бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеора тамошо карден. хай бардурои азиз, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша.